ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо папленои дубайский сер санга нишон медиҳем. чое ки шуморо мо гуфта будем, ё оптум 100 сомонаи дона 120 сомон. ина расидкои навш марҳамат. шумо ина хушро бубинед. сангаш сваровския ҷав задагиай. нигоҳ кунед гула чанқар чӣ дорад? санг дорад. мегӯям як гур чикну ки агар пешда хушрӯ бутова ира чиякни мегӯй ки як чизои фасон ё сангшо хай мумкин дар видео хушрӯ намоён нашавад, яки ай пеш ба дараҷаи олӣ зурад. бинед сер санг чанд қадар сангаш зиёд чидан гирифт, ин нақш ҳамқа қимат чидан мегирад. баъд сангҳое ки мо задагием ё вообще фарқ мекунанд, ҳам айсоби качестваш фарқ мекунанд, ҳам айсоби ҷавсиш. нигоҳ кунед чӣ хеле ё ки полни санга касе ки одамое ки чиян ира настар мефаҳманд. баъд расветка бисёрай, расветкаш беҳад бисёрай. марҳамат бинед кадомаш ки маъқул мешавад. афсус ки ҳамиёра дар видео қанағз наметавонем. нигоҳ ман рафтан мегирам, ҳамаям ё пури санга. кадомаш ки шумо да маъқул мешавад, фақат даставка дар кор бошад, шумо муроҷиат мекунед. даставка тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон дорем. ана истифода хушрӯ мебирояд сангша. бинед чанд қа хушрӯ метавад. ин цвет хайтон бинависем ки арара шудааст дар иҷода. кабуту сирхочи ҳама чиза дорад. инаиш гили компютерае. обши агар авто дабдурем ко ё блеск дода местам. ина бинед нигоҳ кунед чӣ хел зур сангошай. ана бо сангаш дигар хелай, форматаш дигар хелай. чанд намуд санг аст дар иҷода. чизое ки дидестем хушрӯ ане ки вақте ки дузанда медузад ко баъд фасониш мебирояд, баъд бовар намекунӣ ки ҳамон материалай. ҳамин хелайда мо ҳам чизое ки чӣ мекунем кирта медузанд, суратоша мепартоям, намегӯй ки ҳамин материалай, мегӯй вообще дигар чизае. зур меғалтанам чизое ки шуморо дидестем. бинем чизои новинка, полни новинка намаш. санг загиям. санги сер санг 100 сомон. бозорда 150-200 сомон амра шумо мехарем. ай магазине ки мегирам мебаранд ай бозор 200 сомон. шумо да 100 сомонӣ. касе ки мегирад 100 сомон. дона 120 сомон. анаиш бо сангаш дигар хел загия. инаш сангаш бо вообще дигар хелай. не ки сер сангай, ҳамо грамм ки дау санг материало задагием, да ҳамиам ҳамо грамм задагия. фақат беранда баъд хушрӯ метавонӣ беранда. мебушӣ баъд мефаҳмӣ ки чӣ хел аҷиб бутам. набинед чизое ки ҳозир шумо дидестед ҳамаш дубайский якум сортанд. санги сваровскатӣ нарх 100 сомон. ана гулшам аҷиб будай. ин гули садбарг бошад, садбарг буре монанда. ана иша материалаш аҷиб буд, гулшам аҷиб буд. материалаш ҳамаш дубайский мулоима. ҳар касе ки дубайс пӯшидагия мефаҳмад. оямра мо тез мепартоем, шумо бубинед. анам хел партоем, тез партоем ки хелбад ура пол мегӯй ки то пагарам агарам шумо чӣ партоем давай. анишам аҷиб буд. ин сер сангай. агар ай дур бигирем ко сангош хеле маълум мешавад. барои ҳамин ҳозир мо фақат шуморо чӣ нишон додестем.
ایشم هست ایشم هست هنه گلوی آدرس هن یا آترس چون فهمید یا خیلی آدرس میگن یا خیلی آترس نه که با آدرس ماننده با آدرس ماننده هنه گلی کامپیوتر هنمی تمام شده بود بسیار گرفته نمیرم کسی که میخواه نمیره نمارامات بو اومدگیه یا پیش نهایت وزیر باید گلی کامپیوتر رنگی وال نوریه این آدرس بو آدرس نسخه سنگ زدگی آخر روستاکی پارتوین تستیس کی تستیس باکی ویدیو بعد در روزی بعد میشه آن میرم تمام شده بودم را چیزی که میگفتین که نمیای به هر کرتاش شروع میبوده این آدرس نسخه باقی سربلند آباد باشین ویدیوهای آینده ما را هم تماشا کنین خداحافظ